Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳаряки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. Ва имрӯз навори имрӯзаро аз ҳамин ҷиели 500 барои шуморо сар мекунем ки хоҳиши бисёри бародаро буд. Хулоса навора тамошо мекунем ва худатон аз нархи навош бохабар мешен ва дигар мошинҳои беҳтаринам дар навори имрӯза ҳастанд. ҷелои 500 2014 сол AMG ҳаёми 5 қатъяй. Хоҳиш мекунем касое ки дар канали мо меҳмон ҳастанд обуна шавен ва лайкора бародаро ҳама каса дар видео лайкора дариқ надорем ва боз ҳар насиб кардагӣ бошад беҳтарин мошинҳоро сёмка мекунем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Саломат бошед, худованд меҳрабон нигаҳбонатон бошад. Мерседес бародаро, Мерседес ҷелои 500 соли 2014. Хуб, ҳабиби мотор 5 бензин AMG ҳолати беҳтаринаш дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. вагони Европа, камераи пеш қафо ҳама кор мекунад. شریف اگر درو شوی که خب درو اتپیچد که هنگامی که پوشیده میشود خودش میکشه محکم میکنه. так کوینی салон электропакет багреф лифт бо компютер ҳосета чӣ дора функсия дора ҳамагӣ 37000 пробег дора. хоб автомат ҳай автопилот خب سه تا مانیتور اون سوی بشه اینجا ده نه پریمera چانسش میده نه 300 میگه مولوش. خب پاتالوکش پانورامای از یک سو سیمکاش میکنیم تماشا کنیم. یا 2 نفره خفا دامه برای 7 نفر شافی و خطی نه من اینطوری قفوش هم کور میکنم. چورماتیک بگوشتیل تاک خب نقشک هم 300 چند هزار شد تست و فیلم از نقش همه پرسیم. هم مرسدس تا چند سوخت تست ها؟ این هم جیلا $38,000. خب $38,000 میگه бародаро. ана бу ба тоҷики ман конвертатсияш мекунем чанд сум мешавад авҷа худатон мебинен. бу номеруш 927 05 05 927 05 0080. Mercedes ҷелои 500
ҳолати беҳтаринаш ки дар бозор рости гап ягон тай навор имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонам. тамошо мекунем бародаро, хай бо худатон бештар маълумот мегирем. ана Lexus GS 300 бародаро соли 2008 хуб узам аҷо шахши ба навор мегирам. тамошо мекунем уҷа танировкаш як 3 моҳи дига мондагӣ. ҳолатҳои балону як 80-90 фоиз ҳамдига мешавад. салон сия электропакет люкам дора. Узага пешо мегирем, як сешам паршо кунем. Лавагриф, лифт, мультирул, коробкаш автомат, монитор, кондиционер. Люкам дора. Ай, кака друг, бро. Хубаби моторош сеай бензини холи. Она чанс муфтия канаша? 90,000 срочно фурӯши. Хуб 90,000 срочно фурӯши старстоп. Ана номро телефона буга камоне? 4 40 692 692 93. 93. Хуб занг мезани якаво барои шуморо бештар маълумот мета. Ба ҳолати хубай, баъдш хуб мега срочно сундар кора фурӯхта мешавад. BMW пятёрка бародаро изофои 6 соли 2008. Объем моторош 3, ана бензини холия. Хуб уҷа танировкаш то охири ҳамимора. ҳолатҳои балоно меёна. салон як мегирем, салон шак тамошо мекунем. электропакет, обогрев, лифт, бордкомпютер, климат-контрол, мультирул, автопилот, хуб старстопай, коробкаш автомат, монитор, кондиционер, голограмма, белюк, чихолон нав, салон тоза, ҳама наворот кор мекунад. чихел якам масалан кузуфиш мотор хадавоиш созоям. Оли ягон нах накам олода. Чанд сум ихтесина тахтон? Бо муомила дорам. Хеле вариантҳои алиши дорад фақат шумо. Алиши яка ҳозираш да сум дад. Хуб номро телефона буга камоне? 556 99 60 06. ҳамин шаҳр нагаштагиам. Чи мошин? Toyota Camry да Дубай 2008 сол. Озам аҷо шахши ба навор мегирем, тамошо мекунем. камера хафтун кор мекунад. ҳолат чамо падар бар не, ҳолати балоно меёна. салон шак мегирем, салоншам як тамошо мекунем. хуб электропакет, обогрев, лифт, мультирул, люкам дора. хуб коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. ана пробег биш 300 пробегш чанд кондиционерш кор мекунад, люкам дора. Баби моторош 2.4 газ бензин Евро 4 газ дора. ҳуҷҷатош чанд хайрака? хеле масъалаи кузов мотор хадавоиш чиқадар? чанд сумака нархаш? 75 тама. Хеле вариантҳои алиши дорад ки фақат сум? оли ягон нарх накам бозор. Не, я бикасам на процедура. Хуб
خب نمره تلفن عبدو اکمونه 93 442 93 442 51 51 11 این با نمره ماشین بدایم 51 11 زنگ بزنید یک کلو براش ما را بیشتر معلومات میتن خیلی نخونین اولتی ماشین هم شهر دگشتر یک هم ماشین هم شهر هم مرسدس هچکر 98 سال объем моторуш дорад бензини хулия газ задагӣ неста 8 моҳ дига документуш хуб тамошо мекунем касои да маъқул мешав бародару хай бо суҳбат мекунем қатъи якаб барои шуморо бештар маълумот метавам чор таваллуни нав классик салонш як мегирем салонш ам як тамошо мекунем ваками хеле масъалаи кузуфиш моторуш ходовиш соза ҳамаш чашка пашкаш ҳама 100% ҳам свор меша ҳай мекунад ҳама ягон хеле проблемае ки сериозни хеле надора ина дар то бошад завод салонш як мегирем салонш як тамошо кунем бародаро ана коробкаш механик будай ана чолу мав як потолокам тамошо мекунем пробеги чанд ха гаштагӣ бошам мера як шиша гирём ку калитати буд барои ҳамин суд бачаҳо мегӯям пробегушон як нишон тин пробегиш 320 000 ана ин сурда гаштаги яка регал гашт регар фақат меҳмонӣ рафтагӣ омодаги чанд сум гуфтеса кайра нарх боша 60 бу муомила дору хана вариантҳои алиши дора ки фақат сума агар нексия соз боша болуша сум там бигирам ягон некси боша мешава хеле вариантҳоани хуб номро якара мемонам занг бизанем ана номрои телефон чанда яка 005 56 13 вале ягон нах накам бузурда нах кардан 50 та набудем 50 таш кардан ҳама ҷош соз